ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатиҷи, мардуми ютуб ҳама каса сӯзен хубен. Ирӯз 9 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем 5 дона квартира аз дохили Душанбе. То охир тамошо кунен. хонаҳо дар Файзобод, дар Ҳисор, якта каравани парастиҳои бо нархи арзона қабул кардем ва дигар хел хонаҳо барои шумо то охир тамошо кунен. рақамҳои WhatsApp 99 97 чизе дорен, хона, мошин, замин, квартира дар WhatsApp рӯй кунен. навори баъдина дар ютуб канали Саудо ТВ, ютуб канали Хонатиҷи, тикток, инстаграм бо номи Саудо ТВ рекламаи фасон када фурӯшта мегузорем. дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон посредник хонаҳотонро дӯстон савдо када метем. дар таги комментария ҳатман нависен аз куҷо то чанд сум шумо дар хона дар корай. навори баъдина тамошо кунед, аз рӯи комментари шумо навор мекунем. ба хотири пешрафти канали Хонатиҷи навор да ҳама каса лайкура бизанен ва дар канал подписатсия кунен. бо диққат маълумотро гӯш кунен. навора мо сар мекунем дӯстон азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд дӯстон азиз. мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Чашмасор, деҳаи Тахти Алифта қарор дорад. навор аз подвал сар мешавад. бо диққат тамошо кунед бачаҳо азиз. нархша мега ки 210 000 сомон, 7 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои дастӣ 82 87 WhatsApp-шон 90 69 занг занед. маълумотро гӯш мекунем. кухни баня даруништа, як хонаш 6 ба 3, ду хонаш 5 ба 3, свет ҳозираша надора мегзаронен. ака соседо доран, хатон дохили хонада мегзаронен мегирен. кадоме ки хонара мехарам. трансформатор ҳастай. бинора соли 2018 бо хишти пухта сохтагӣ ҳастем меган. мактабаш метпунгам наздикай, ҳуҷҷатам дора. кредит намешава. хонаҳо шикатур доранд, чорни потолок дора. дару трезаш ҳастай. таги хонаҳо пол подвали фасон кардагӣ, се хонаш тагаш подвалакай. масҷидаш где-то 500 ёки 600 метр аз хона то масҷид роҳ разиса дора. хулоси гап, маълумоти бештар занг бизанен, чахчах када бигирен шабачаҳои азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 218 сотиқ замин масоҳат дорад. ду хона плюс як подвал. тамошо кунед подвала чӣ хел фасон шурӯ. 135 000 сомонӣ нархи хона маълум шид ки бо муомилаи хубам дорам. WhatsApp-шон 01 51, боз WhatsApp дигари 77 62. маълумоти ҳар як хона дӯстон дар охираш мондагием. нигоҳ кунед. ҳами оиди ҳамин хона маълумот додастем. нашоти ҳар як хона 1 минут маълумот метем. 40-50 секунд пас адресош мондагия тамошо кунед. наздикиша об свет дора, мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷат ҳамаш ҳастай 100%. маълумоти пира касе ки мехара рақамҳои WhatsApp монда ҳардашта занг бизанен, чахчах мекунем меган соҳиби хона дӯстон азиз. мегзарем ба сеюмин каравани фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай ки дар кузофи караван, ноҳияи Ёвон, солаш 97. пробегаш 123 000 километр пробег. 40 000 сум арзон мешава бо. просто 40-та фикр накунен, арзонаш мекунанд. просто мардуми худман одат дора ки ҳамин мошини 50 000-ро 25 000 монӣ мега ки ака арзон намешава. ба ҳам хотир нарха 40-та мондан савдош мекунанд. толка бензин, объёмаш 1.6, коробкаш механика. рақамҳои телефон фақат дастӣ кор мекунад. 54 53 занг занен. балоно 70% без ҳуҷҷатай. ҳамин қадар дора ки ҳуҷҷат надора дӯстон. масъалаи ҳуҷҷатша сумша минус мекунанд. бо арзонам мешава. мошин ягон камбудӣ хулас надора. срочно мефурӯшимша бо нархи 40 000 сомонӣ. последний выпуск.
97 солай каравани прастой занг бизанем бачо. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Лучоб поёнаш бинисорак мешавад. парки нав дӯстон боло Лучоб канечкай спринтерои 54 мегӯянд ку дӯстон азиз. ҳамуҷа хулас донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ сари 17 қарор дорад. 8 сотих замин дута кладовка дора. нарх 120 000 сомон бо савдо мешавад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап да занг занед. бачако азиз, дар дохили Душанбе ҳай 120 нархи арзон ҳай. занг занен чахчака срочно бигирин ша. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод деҳаи Сино ҷамоати вашгирда қарор дорад. 130 000 сом нархи хона. ду хона 8 сотих замин масоҳат. рақамҳои дастӣ 5264 ватсапшон 0686 да занг занен. мега тагаш подвал бания даронушда ошхона дора. 30 дарахти мевадиҳанда муомилаи созам дора. ҳуҷҷатако 100% ҳай. мактаб медпункт дора. обсветам дора. занг бизанен. бачако барои маълумоти бештар барои видеонавори хона ва далши суратҳои дигаш дар дасти номерош ёки ватсап шунда занг зада муроҷиат бикунед. касе ки мехара савдои созам мешава. гуфтанд ки пурра маълумот мехоҳӣ занг биза дӯстони азиз. мегзарем ба шашмин квартираи фурӯшӣ. қисмати квартираҳо дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар 4 этаж 38 квадратный метр дар шаҳри Душанбе дар Маяковский 33 микрорайонда қарор дорад дӯстони азиз. ватсапшон ахираш 0063 да метавонед занг бизанед. дар Маяковский пеши парки Мираненко доми 4 этажа. хоб 4 этаж доми кирпични доми 21 мега лави роҳи Калон. ду хона кадагӣ ба чизи чораш савдо када мешава. касе ки мехара ина марамат занг бизанен. боз камтар муомилаи хубам мекунем шамаган соҳиби хона. нархи хона 450 000 сомонӣ ду комната ҳай бачака азиз. темболи дохили Душанбеда қарор дора. занг занен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. бачако пабратски лайкора бизанен. дар канали хонатеҷа подписатсия кунен. хона дар мошин замин чизе дорен роӣ кунен. мақсад метавонем бо рафта хонатонро хидмон видеонавор кунем. чотки ба дизайнерои хидмон фурӯшта рекламада бигзорем. дар кӯтоҳтарин муддат ба гарантия хонаҳотонро савдо када метем. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар 3 этаж 44 квадратный метр шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. ремонт замонавӣ бад нест. беҳтарин ремонт люкс проста хона бомба бигем хато намекунем. ватсапшон 84 да ҳозир метавонед занг зада маълумот бештар бигирен ша. дуҳуҷрага 3 этаж 44 квадратный метр. чораҳаи диагностика доми 6 этажа хона дар 3 этаж ремонт замонавӣ харидори конкрет неда бо арзон мешавад. ҳозирашта 474 000 сомон нархи квартира муайян шид бачако азиз. занг занен. лайкор амонен. подписатсия кунед. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 3 этаж 42 квадратный метр иш як комнатагай метавонен ду комната кунен созай. 42 квадратам хела калонай. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ территорияи Сирда қарор дорад. ватсапшон 3833 да занг занен. духонага кадагӣ мега якхонага духонага кадагӣ дар ҷои беҳтарин сирк пушти ресторани Якасарой доми 4 этажа хона дар 3 этаж қарор дорад. отопление кор мекуна 42 квадрат. таъмир нав баъзе чизҳо места баъди савдо кардан намегирем ша. харидори конкретна муомилаи созам дора. мактаб боғча дар наздикии хона ҳастай. нархша 495 000 сомонӣ меган ки бо гарини савдо ҳам мешава. занг зада дӯстон маслиҳат карда бигирен ша. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. як савол дӯстон.
қисми квартираҳоро аз Душанбе зиёдтар навор бикунем ё ки аз дигар шаҳру ноҳияҳо зиёдтар монем? ҳамин савол бояд ҷавоб шавӣ ва аз рӯи комментотон кор мекунем. Квартираи фурӯшида ҳастае ки яккомната квартира 13 этаж 40 квадратный метр. Шаҳри Душанбе ноҳияи Синода қарор дорад. Рақамҳои 1212 ахирша метавонед занг бизанед. Мега ки тамоми ҳуҷҷатҳои ҳамин квартира 100% ҳай, без проблема. Адрес Гипразем, улица Сомон, назди военни Городокда қарор дорад. 201 военни баз, хонаи фурӯшӣ срочна якҳуҷрага 13 этаж 40 квадратный метр. Бо тамоми чизу чорааш савдо карда мешава. Касе ки мехара просто медора зиндагӣ мекунад. Нархша 450,000 сомонӣ меган. 450,000 да метавонен бихарен дӯстони азиз. Мегзарем ба даҳамин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира 12 этаж 23 квадратный метр. Шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур ҳамин квартира қарор дорад. ин ҳамин состояние ремонт просто люкс. Беҳтарин ремонт, беҳтарин места, хароши места да қарор дорад. Рақамҳои 11-22 оиди квартира маълумоти пурраша метавонем бигирен. 12 этаж 23 квадрат яккомната. Нархша мега ки 380,000 сомонӣ бо арзониш мекунанд. дӯстони азиз, чизе ки ёфтем, чизе ки рӯӣ кардан, чизе ки хостем, ҳамаша навортон кардем. Фақат по-братски хоҳишай ҳаматон ҳамин наворда лайк бизанен, чизе ки доред рӯӣ кунен. Хонаҳотон рафта худмон видеонавор кунем, чем суратҳои шумо 60-70% разница гарани дора. Мақсад ба видео живой хонаҳо тезтар савдо мешава. дар YouTube канали Саудо ТВ хонатаҷи реклама шавед бачаҳо. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.